бо шукргузорӣ аз фазои обуду осоиштаи диёр ҳамарӯза зери сиёсати варзишпарваронаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар самти татбиқи сиёсати давлатии кор бо ҷавонон ва варзиш, корҳои ободониву бунёдкорӣ ва таҷдиду азнавсозии толору майдончаҳои варзишӣ идома дода мешаванд. Дар ҳошияи сафари кории пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ноҳияи Данғара бо иштироки роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон ва ноҳияи Данғара дар деҳоти Нурбахши ҷамоати деҳоти Лолазор як майдончаи футболи хурд мавриди истифода қарор дода шуд. Иншооти мазкур аз ҷониби соҳибкорони маҳаллии оилаи Акрамовҳо бунёд ёфта, минбаъд наврасону ҷавонони ин деҳа ва деҳоти атроф имкон доранд ки ба варзиш ва бозии футбол машғул шаванд. Зимни ифтитоҳи майдончаи варзишии муовини раиси вилояти Хатлон Фирӯза Шарифӣ ширкат варзида қайд намуд ки бунёду ба истифода додани чунин иншоотҳои варзишиву солимгардонӣ аз дастуру ҳидоятҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар самти сиёсати иҷтимоии давлату ҳукумати Тоҷикистон нисбат ба ҷавонон ва варзишгарон сарчашма мегирад ва минбаъд дар ин макон шумораи зиёди наврасону ҷавонон ва дигар сокинон ба машқварзӣ ва варзиши касбӣ ҷалб карда шаванд. шукрона аз соҳиби истиқлолӣ ватанмон мекунем. Аввалан миннатдории худро ба пешвои миллат муҳтарам ҷаноби олӣ мерасонем ва имрӯз мо озод ҳастем ки чӣ навгониҳое кунем ва чизе ки мехоҳем ободӣ барои деҳот кунем. Мо сокинони ҳамин деҳаи Нурбахш ва имрӯз тасмим гирифтем ки дар ҳудуди ҷамоат як майдончаи варзишӣ сохта ба истифода диҳем. Зимнан роҳбарияти мақомоти маҳаллӣ таъкид намуданд ки дар доираи ташаббусҳои созанда то ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатӣ ҳамаи имкониятҳоро ба оммавигардонии варзиш, тарғиби тарзи ҳаёти солим ва рушди варзиш сафарбар месозанд. Наврасону ҷавонон аз ин иқдоми созандаву бунёдкорона изҳори хушнудӣ карданд. ман хурсанд аз он ҳастам ки бо супориши ҷаноби олӣ дар ноҳияи мо ин хел майдончаҳои зеборо кушодан мо дар вақтҳои холигӣ вақтамонро беҳуда нагузаронда дар ин ҷо омада бозӣ мекунем. ман футболро хеле дӯст медорам ва дар оянда мехоҳам ки дар дастаи Тоҷикистон бозӣ кунам. дар шафати майдончаи варзишӣ барои машқварзон ва сокинони деҳот як маркази хизматрасонӣ амал мекунад ки дар ин мавзеъ онҳо метавонанд ки дар баробари дигар хизматрасониҳо баъди бозии футбол аз ҳамом истифода намоянд. ҳамчунин барои бозии билярд шароитҳои мусоид фароҳам оварда шудааст ки ин ҳама дар доираи сесолаи рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ бунёд гардидааст. зимнан сокинони солманди деҳот таъкид менамоянд ки чунин шароити фароҳам гардида барои насли наврасу ҷавони деҳа мусоиду саривақтист, зеро то ин дам онҳо дар шароити деҳот чунин имкониятҳоро надоштанд. ҳеҷвақт ин шароитҳо умуман вуҷуд надошт. ҳатто дар мактабҳои ҳамин деҳа ин шароитҳо набуд. мо ба чишми худ дида истодаем ки ҳоло замоне шудааст ҳам дар мактабҳо ҳам дар ҳамаи деҳҳо мардонҳои варзишӣ ки ҳар як сину сол дар ҷои худаш варзиш мекунад ва варзиш маъқул меояд, корҳои беҳуда даст намезанад. мо ҳам дар солҳои ҷавонимон варзишгар будем, ба намудҳои гӯштинг, ба бузкашӣ бозӣ мекардем. ахар ки имрӯз сини сол рафтагиа мо ҷавонои вақтаро таъкид мегирем ки ҳамавақт ба варзиш машғул шавад. варзиш саломатии инсон, умри инсон, ҷисми инсонро ба қувват мекунад. дар идомаи рӯз бо иштироки наврасони деҳот бозии ҷолибу диданӣ баргузор шуд ки дар фарҷом ҳамаи наврасон аз ҷониби дастандаркорон бо ифтихорнома ва барои идома додани машқу тамрин бо либосҳои варзишӣ сарфароз гардонида шуданд. таъкид шуд ки бо бартараф шудани бемориҳои сироятӣ дар ин майдонча бо иштироки дастаҳои ҷамоату деҳоти ноҳия мусобиқаи футболи хурд ташкилу роҳандозӣ карда мешавад.